дуруд бинандаои азиз, шуморо ба тамошои интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб хоҳад буд ва шумо ҳатман тамошо мекунед. мо бисёр мехоҳем ки шумо ҳам тамошо кунед, ҳам саволҳои ҷолибро барои мо бифиристен, чун почтаи моро дар эфир мебинед ва имкони хуби фиристодани саволҳо ҳатто ҳамин лаҳза ҳам фароҳам аст. ва ҳам якҷоя бо хонавода барои ёфтани ҷавобҳо талош кунем. ва фикр мекунам ки агар дар оила ин корро анҷом медиҳанд, бисёр кори хубу кореро анҷом медиҳанд ки мо интизор ҳастем. хуб, ин тим ном дорад Импулс ва ин бозии аввали онҳо нест. онҳо дар мавсимҳои пештар ҳам бозӣ доштанд ва дар ин мавсим ҳам инак бозии чандуми онҳо аст. хуб, ман шуморо ҳоло бо аъзоини тим шинос мекунам ва баъдтар ба пешниҳоди саволҳо шурӯъ мекунем. дар ҳайати Импулс имрӯз ширкат дорад Даврон Насриддинов, Абдулҳафиз Ғофилов, Муҳаммад Азимов, Умедҷон Тураев, Талабшо Пир Назарзода ва сардори даста Муҳаммад Бобоев. барои шумо барор мехоҳам ва саймона изҳори сипос мекунам барои муаллифони саволҳо қисман аз ҷониби муаллифони ин барнома ва қисман аз ҷониби хуб бинандаҳои мо пешниҳод мешаванд, тайёр мешаванд ва барои шумо тақдим мешаванд. хуб, ва дигар шартҳоро умедворам шумо медонед. бинандаҳои мо низ ҳамчунин дар ҷараёни бозӣ мо баъзе тафсилотро боз пешниҳод хоҳем кард. шарти аз ҳама асосӣ ки набояд фаромӯш кард, ҷавобҳое ки қисман дурустанд ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. ин шарти аз ҳама асосии бозии маст. хуб, барои шумо муваффақият мехоҳам. марамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1930 сигор дар иёлоти муттаҳидаи амрико 5-донаӣ буд ва бо дарозии 11 дюйм фурӯхта мешуд. яъне дар қутии 5-донаӣ ва бо дарозии 11 дюйм. шумо гӯед ки сабаби ин тасмими ҷолиб чӣ буд? савол фаҳм аст? яъне чаро соли 1930 дар иёлоти муттаҳидаи амрико ба хулоса омаданд ки бояд сигор дар қутии 5-донаӣ ва бо дарозии 11 дюйм бошад? чаро? чӣ сабаб буд инҷо? як дақиқа вақт марамат фикр кунед. қитъи сигаретҳо 5 дона оҳани қитъиҳо ҳастанд ки алиш намекунанд, фақат 5 дона медӯзанд. ба фикрам хеле қитъиҳо ҳастанд ки алиш намешаванд. сабаб мисол барои мумкин дарозиш размериш мумкин барои размериш 11 дюйм ҳам буда, ҳам дарози ҳам қитъи раво 5 дона мебурда. қитъи оҳание ки алиш намешавад. хаяга барои қитъи оҳани баъд 11 дюйм я бабинӣ 11 дюйм асан я дюйм ченаки масалан андозагири дюйм 254 сантиметр ченаки дарозии 254 сантиметр я дюйм. ана зарби 11 шкили чанд мешавад? зарби 11 шкили медар 27 асан 4 мешавад. не барои аҳамият додагӣ бошем чӣ даёфте қитъи оҳани дар ҳуй мекунад 5 дона ками донаки бисёр нест, ҳами ягон донаи ҳаст. خود سوالات چی بود؟ اینم خیلی گرفتن 11 ديوم میره ضرب کنیم یکم جمعش کنیم ممکن همین 11 سیکا یگان علاقه‌مندی دوشگی باشه. یا علاقه‌مندی نه. марамат, як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. محترم روی تشکر میگم با فرستاندن این سوال، یعنی که مؤلفی این سوال بسیار هم جالب است و میخواستم که جواب پیشنهاد نموده امید رو بشنویم کسا. марамат умед. محترم روی маълум аст ки бисёртар ҳамаи қутиҳои оҳанӣ истифода мебурданд дар замонаи қадим. қутиҳое ки мисол ҳозир қутиҳое ҳастанд сигор, қутиҳои одноразови мисол мепартоянд, қати сигораш бояд қибуд мешавад. пештар қутиҳои оҳанӣ буданд ки мумкин
11 дюйм барои ҳамон бошад ки қутӣ размераш 11 дюйм дарозӣ доштаасту 5 дона ғунҷоиши сигор, ҳамон 5 дона мисол ғунҷоиш дошта бошад. Ҳамин сабаб 5 дона мебурда аз қутиро 11 дюйм дарозӣ дошта. яъне барои он ки дар қутиҳои оҳанӣ ҷойгир шуда буданд, барои ҳамин қутиҳое ки мисол бисёртар истифода мебаранд, як бор не мисол ҳама вақт. яъне ки инҷо гап дар бораи қутиҳои зиёд истифода баранда, қутиҳои гап мерафт ки зиёд истифода мешаванд. хуб, яъне инҷо гап дар бораи ҳамин қутии оҳан, дар бораи ҳамин чист. ҳисоби мисол 1900 буҳрони мисол иқтисодӣ будак дар ҳамун вақто, ҳамин сабаб мумкин одноразови истифода намебурданд, ҳамура як маротиба истифода шаванда. як маротиба истифода шаванда неву бисёртар истифода мебурданд, қутиҳои бисёр истифода баранда да зиёд истифода шаванда. зиёд истифода шаванда. хуб, ин ҷавобро мо қабул мекунем ва мутаассифона ки ҷавоби дуруст нест. инҷо гап дар бораи андоз супорӣ мерафт ва он вақт андоз сари ҳар дона сигор ситонида мешуд ва аз ин рӯ кӯшиш мекарданд ки ҳамин гуна дарозтар бошанд инҳо то як дона ҳисоб шаванд. мисли он ки як вақте андоз аз мошинҳои чорчарха ситонида мешуд, пайдо шуданд баъзе мошинҳо ва техникае ки чанд чарх доштанд? 3 чарх доштанд. бале, яке аз сабабҳои рушд кардани ҳамин соҳа низ ин вобаста буд ба андоз. саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. вақте ки онҳо нав пайдо шуда буданд, муд ҳамин гуна буд ки онҳо бояд бисёр мебуданд. он вақт фаҳмиш ҳамин гуна буд ки агар шахс ҳар қадар дорову сарватманду машҳур бошад, шумораи он чизҳо ҳам бояд ҳамон қадар зиёдтар бошад. вале буданд нафарони ҳамон вақтам ки албатта ин навгониро хуш надоштанд ва ин як чизи зиёдатӣ мегуфтанд, вале аксаран фикр мекарданд ки тибқи муди ҳамон вақта он чиз бояд хеле зиёд мебуд. гап дар бораи чӣ меравад? як бор такрор мекардем тарамроди. вақте ки онҳо нав пайдо шуда буданд, яъне ба муд даромада буданд, онҳо бояд ки бисёр мебуданд, яъне мардум кӯшиш мекард ки аз он чиз бисёр медошт. яъне он вақт фаҳмиш ҳамин гуна буд ки ҳар қадар шахс дорову сарватманд бошад, ҳамон қадари чиз бисёр бояд мебуд. яъне агар он чиз бисёр мебуд, ба ин маънӣ буд ки ин шахс доро ва сарватманд аст. ҳамон вақтам буданд нафароне ки ин навгониро хуш қабул надоштанд ва мегуфтанд ки як чизи нодаркор аст. вале ба ҳар сурат муд ҳамин гуна буд ки мардум фикр мекарданд ки аз он чиз бояд ки зиёд медоштанд. умедворам фаҳмоаст ин карат савол ва марҳамат 1 дақиқа вақт барои фикр кардан аст. фикр кунед. сала дастнама ш наметавонад занакои пешам дастнама муҳра бисёр тиз сарватмандон мисол бисёр дорушта мехостанд бисёр дошта. соат ҳамин аксессуар ана гап дар сари кадом вақт аиба соати дасти кадом вақт вақте буд ки ҳамин чиз агар бисёр мо дада шуда буд, ҳар сарватмандо бояд бисёртар бояд дошт, як чандта бояд медошт, хай коллексия мешавад, чанд бисёр бояд медошт.
як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ, ба ин савол аллакай аз миёни ҳамдастагонам якчанд вариант пешниҳод шуд ва мехостем аз ҳама варианти наздиктарашро ба шумо пешниҳод Марҳамат. ва ақидаи мо яне ки ба фикри дастаи мо ин ҳамон муҳраҳо мебошад ки яне ки вақти ҳар қадар ки бисёр муҳра мекардан ин нишонаи як ба гарданашон аз рӯи муд ба гардан ба дастон ҳам ба мӯйҳояшон ҳатто муҳраҳо мебастанд ки яне ки аз сарватмандии ҳамон нафаронро нишон медоҳад. Вале муҳраро агар донем он қадар арзиши қимат дорад ва ҳаст боз варианте ки инҷа дастмона шуда метавонад. хуб инҷа да саллаҳои баъзе давлатҳои дигар агар аҳамият диҳем одамони сарватманд салла яне ки коллексияи саллаҳо дар хонаи худашон доранд ки саллаи калонтар ҳарчи калонтар бошад ва яне ки аз ҷиҳати сарватмандии ҳамон одамро нишон медиҳад. хуб яъне ҷавобе ки шумо пешниҳод мекунеду мо бояд қабул кунем ин ҷавоби кадом ҷавоб аст? кадом ҷавоб аст муҳаммад? ба ақидаи ҳамаи ҳамдастагони ман ки муҳра мебошад. чӣ аст? муҳра. муҳра аст ин. хуб муҳаммад бояд гӯям ки шумо бисёр наздик омаден, бисёр наздик хоб ва оё шанс ҳаст ҳамин наздиктар онро бопурад? мо аллакай ҳисоба тағйир додем дар экран. ҷавоби дуруст ин тугма буд. тугмаҳо вақте ки тугмаҳо нав пайдо мешаванд онҳо ба муд ворид мешаванд ва нафароне буданд ки садҳо тугмара дар либосҳои худ доштанд ва фикр мекарданд ки ин бисёр зебо аст, ин аҷоиб аст. буданд нафароне ки мегуфтанд як чизи нодаркор аст, аслан ҳеҷ функсияро иҷро намекунад. барои мисол мисли тугмаҳое ки оли дар остини костюмҳои шумо аст, не? шумо медонед ҳамон тугмае ки дар остини костюм аст барои чӣ аст? вале ин нишонаи сарватмандӣ нест ку. акнун он вақт ҳаматар фикр мекарданд ки касе гап дар сари он аст ки муҳтарам роҳӣ ҳамон вақта нагуфтед ки шумо кадом вақта дар назар дорад? ҳамон вақте ки нав тугмаҳо пайдо шуда буданд. вақте ки онҳо нав пайдо шуда буданд, савол ҳам хел сар шуда буд. хуб дар мавриди тугмаҳо шумо медонед ки дар артиши яке аз лашкаркашҳои бисёр машҳур вақте ки тугмаҳо буданду чӣ аз алюминий ва аскарбачҳо ҳамон тугмаҳоро камкам мефурӯхтанд бад. ва ҳолатҳое буданд ки дар вақти сармо ҳамон тугмаҳо чӣ мешуданд, мерехтанд, ҳатто яъне вайрон мешуданд аз сармои хеле шадид он вақт ки сифатан хуб набуданд. яъне вобаста ба тугма далелҳои таърихӣ хеле зиёде ҳаст. саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт ҷопониҳо бо як мақсад кӯшиш мекарданд ки дар хонаҳои худ чирчиракро нигоҳ бидоранд, ҳамон свирчок чирчиракро нигоҳ бидоранд. русҳо як ҷонвари дигарро бо ҳамон мақсад дар хонашон нигоҳ медоранд. чаро ҷопониҳо кӯшиш мекарданд ки дар хонаашон чирчирак зиёд бошад? ҳамон вақте ки шаб аст ва як садои чирчира шумо мешунавед, ягон бор ҳис кардед амина? шабона ва ин свирчок ном дорад ва чирчирак тахминан агар гӯем фаҳмотар мешавад. чаро ҷопониҳо кӯшиш мекарданд дар хонаашон аз ин чиз зиёд бошад? хуб русҳо ҳам ин таҷрибаро доранд. русҳо дар хонашон дигар ҷонвара нигоҳ медоранд. марҳамат, умедворам ки савол фаҳмо аст. як дақиқа вақт дорем, фикр кунед.
бисёр истифода Не, мекунем. Барои чи ҳам истифода ба дарди дилам пӯя дорам мешудам хирхиряму бадам чарасо мекунам. яъне ки ҷопониё мала Не, ҷопониё дарам чирчирак Она бизак мекунам хиял. Низ балах нест неки. сиёҳайку Фақат шаб аст нешуд. Вақте ки ҷопониё ба илм зиёдтар ровадагӣ буданд, аслан ба илм зиёд ро доданд, аслан баъди ҷанги ҷаҳон. Вақте ки шабона буданд хаста буданд. Хоб мекарданд бояд акс бад ором мекарданд ку. Аслан рӯз вақте бо корои илм аслан вақте ки дарки меша ба шаб ором кунад ку. Чирчир ҳамон ором мекунад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровид ҷавоби талабшо бисёртарам аз худ боварӣ дорад ва қавитар аст. мехостам ҷавоби талабшоро гӯш кунем. хуб, марҳамат, талабшо пир назарзода. Навода талабшо ҳастам. Ба ин савол ман ҷавоб мегӯям ва аз ин байни гурӯҳ зиёдиёс ҷавоб пешниҳод кардам ва ҷавоби наздик аз мо буд ва хостем ки масалан яъне гуфта бошем. ба фикри ман ин чирчирак дар ҳамон ҳолате ки онҳо дар баъди ҷанги дуюми ҷаҳон вақте ки Япония ба илм ро оварда буд, вақте ки онҳо бисёртар ба фикр мекарданд ки ҳолати фикрронӣ доштанд ва шаб бояд чизе бояд бошад ки онҳоро ором карда бошад. рӯзҳо ба фикрам яъне ки пишакро истифода мекарданд барои ором кардани худ. ам ҷопониё бошад ҳамон бузак ки масалан кам чирчираке ки шабона овоз мебаровад, ҳамон ором мекард ҳамонро, яъне ки барои ором кардани онҳо буд. яъне ки бо садои ҳамин чирчире ки дорад чирчирак асабо ором мешавад ба назартон? баъзе масалан инсонҳо ҳастанд ки бо ҳамон яъне ки ба овози ҳамон одат мекунанд ором мешаванд. яъне мисли онҳое ки то як мусиқии рока баланд накунанд хобшоб намебарад. мисли ҳамин. хуб, яъне ки ин баъди ҷанг буд ва мардум мехостанд ки асабошон ором шавад ва русҳо дар хона ба ин мақсад гурба нигоҳ медоштанд ва ҷопониҳо нигоҳ медоштанд дар хона барои ором кардан сабихтон чирчиракро ба хотире ки асабошон ором шавад. хуб, гуфтед ки вариантҳо бисёр буд. бо чӣ вариантҳо буд? умуман шумо ҳамин тахмин кардед ки садои вақте филмҳоро нишон медиҳанд ё ки худатон дар деҳа бошед, вақте ки оромӣ аст ҳамун садои чирчирак меояд ба гӯш? фақат шабона меёд. бале ҳис кардед нера, не? Дигар ягон ҷавоби дигар боятон наомад. чунки онҳо шабона масалан вақте ки аз кор аксаран шабона, бале. Бале. онҳо рӯзона ҳам ҳастанд дар куҷое, лекин садошона шабона бештар мешунавем. хуб, ҳамин ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем бисёр мутаассифона ки ҷавоби дуруст нест. барои ин мақсад рӯзҳо дар хонашон сагча нигоҳ медоранд то аз омадани касе онҳоро огоҳ кунад. вақте касе ба ҳавлӣ медарояд, саг акос мезанад ва шумо мефаҳмед касе ба ҳавлӣ даромад. вале ҷопониҳо он вақт дар хона ҳамин чирчирака нигоҳ медоштанд, свирчок, чирчиракро, барои он ки вақте ки ягон кас набошад, ором бошад, дар ҳавлӣ ягон кас набошад, вай чирчир мекунад. ҳамин вақте ки касе ба ҳавлӣ ворид шуд, садои пову шарфаи по шунида шуд, хомӯш мешавад, агар аҳамият дода бошем. ва онҳо мефаҳманд ки касе ворид шуд ба ҳавлӣ, касе даромад. яъне бо ҳамин мақсад онҳо дар хонашон ичира нигоҳ медоштанд. саволи рақами 4. ман бо назардошти ҳисоб аз миёни саволҳое ки як вақт буданд дар ҳамин барнома бо камакак тағйирот онро бароятон пешниҳод мекунам. умедворам ки шумо ҷавоба ба хотир доред ва меёбед ва шояд ҳамин савол ба гурӯҳи шумо пешниҳод шуда буд, намедонам. хуб, дар мавриди он ки як нафар як мурғобиро медуздад, ба ёдатон аст? нафар як мурғобиро медуздад ва баъд аз ин кор бисёр пушаймон мешавад ва меравад назди ҳамон шахсе аз ҳама донишманди ҳамон маҳалла, раиси маҳалла меравад дар он деҳа
меравад ва мегӯяд ки ман як мурғобиро дуздидам. ӯ мегӯяд ки ин гуноҳи бисёр кабира аст, гуноҳи вазнин аст. мегӯяд агар ман ҳамон мурғобиро биёрам ба шумо бидиҳам, гуноҳам кам мешавад? он нафар мегӯяд ки не, ман онро намегирам. хуб ин нафар мегӯяд пас ман бояд чӣ кор кунам? мегӯяд ба соҳибаш баргардон. ин дуз мегӯяд охи соҳибаш намегирад. мегӯяд ин тавр бошад метавонӣ ӯро мурғоби бирён кунӣ, яъне ӯро забҳ бикунӣ ва истеъмол кунӣ. мегӯяд хуб шумо бояд баъди як дақиқа биёбед ки давоми ҳамин қисса чӣ мешавад. савол фаҳмо аст? як дақиқа вақт пешниҳод мешавад барои шумо. мисли ҳамеша марамат фикр кунед. аввал мега гуноҳ аст. як чиз баъд имро мега метавонӣ ки бирён кунӣ бихӯриша. баъд мегӯяд ки соҳибаш те вақте мегӯяд охи соҳибаш намегирад, балки пурсид ки ту биё мегириш. ин мегӯяд намегирад. значит ҳамон одам чи ча ҳамон мега охи соҳиби мурғоби ҳамон раис мегардона миёра. мои бирён мекунеш. мега ки бирёнаш ки бихӯриша. мега мурғоби бирён мурғоби бирёнаш ки бирён карда мехаша. ҳамон одам ахича ҳамон одаме ки гирифтша мақсад ҳамон одам бурдакша мегам бигириш. ҳамин таомшам қадаре ки мағрияб бирёнаш мекунам мехӯриша. мега қатъан худаш мехӯриша. қатиш мехӯрад. барое ки овард гуфт масалан соҳибаш ана ҳамон шахсияте ки буд ҳамон одамеро ки мисол пеш мурғобиро овард, ҳамон худаш соҳиби мурғоби буда ки аввал мега ки намегираш, баъд мега ки баъд давомаш баъд чӣ меша? давомаш мурғоби бирён мекунад мезанад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат ки ҷавоб медиҳад? сардори дастам. муҳтарам ровӣ ростига аз пай ҳамон мурғоби фикромон бисёр азият кашидем. бале бисёр чӣ нигарон шудем? хуб шумо ҳоли ғизои шом нахӯрдем, вақте мурғоби бирён гуфтем, ин чиз шуморо нороҳат кард ё ки ҷавоба наёфтем нороҳат шудем? не ҷавоб бисёрам ин савол бениҳоят душвор аст. шумо фикр накунед ки бисёр сода аст. савол бениҳоят душвор аст барои он нафаре ки ҷавобро намедонад. лекин барои нафаре ки ҷавобро медонад ин қадар душвор нест. ва ҳоли умедворам шумо ҷавобро меёбед. марамат. муҳтарам ровӣ ба ин савол Даврон Насриддинов ҷавоб медиҳад. марамат. ташаккури зиёд муҳтарам ровӣ. чӣ хеле ки шумо дар савол қайд кардед, ҳамон шахсе ки мурғобиро дуздид омад аз ҳамон шахси донои ҳамон маҳалла пурсид ки агар ман ҳамон чия шумо диҳам. не гуфт ки ман як мурғобиро дуздидам. гуфт чӣ мешавад? гуфт гуноҳ аст охир. баъд гуфт ки чӣ кор бояд кунам? гуфт бубар ба соҳибаш бите. гуфт ки агар ман ба шумо бидиҳам чи ҳамира бигиред шумо гуноҳам кам шавад. гуфт ки ман намегирам. гуфт яъне ки ӯ нафари бисёр доно аст дар он маҳалла, аз ҳама доно. ӯ гуфт ки ман намегирам. яъне ин чиза дуздидааст он нафар. ман бояд чӣ кор кунам? бар ба соҳибаш биде. ӯ гуфт соҳибаш намегирад. гуфт ин тавр бошад метавонӣ бирён кунӣ, мурғ бирён кунӣ. хуб давоми ин қисса чӣ мешавад? аз ҳамин ҷумлаҳое ки шумо гуфтед бармеояд ки соҳиби ҳамин мурғоби ҳамон шахси доно ҳамон чизи маҳалла буд. шахси аз ҳамон хели ва барои ҳамин гуфт ки намегирам. гуфт дузида оварда. мақсад ту аз ман боша дузида оварда. вақте ки хабар надошт, мақсад ки вақте хабар надошт ки мурғоби худаш, яъне давоми ин қисса ба назартон чӣ мешавад? баъд иҷозат медиҳад ки агар ки соҳибаш нагирад ана баъди ин бояд ёбед ки баъди ин чӣ мешавад? баъд аз ин шояд ки ҳамонҳо ду нафара шуда ҳамонро мурғоби бирён бихӯранд. яъне баъд онҳо ду нафара шуда он мурғ бирёна мехӯранд. ҳамин тавр? шояд ки мурғ ки аз ҳамон шахси доно аст ва гуноҳ. яъне шумо ду ҷавоби алоҳидара гуфта истодаед. ҳоло шумо муҳаммад гуфта истодед ки мурғ аз ӯ шахси доно аст, аммо нафаре ки ҷавоб дод гуфта истодааст ки онҳо ду нафара ин ғизоро хӯрданд. не мурғ аз ҳамон буд, не ки аз сабабе ки хабар надошт гуфт ки фаҳмо як нафар гап занед. хоҳиш намегирам. хуб гуфт намегирам. давоми ҳамин қисса чӣ мешавад? охирин ҷумлааш чи аст? мурғро ду нафара хӯрданд. мурғро ду нафара хӯрданд.
ҳамин ҷавоба қабул кунем. муҳтарам ровӣ, яъне ки вақте ки мурға ду каса мехӯранд, ҳамун гуноҳи кабир, яъне ки байни ҳамин ду нафар яъне ки ба гуноҳи чӣ мегӯянд? ҳамун гуноҳ гӯед. яъне ки гуноҳ аллакай нест мешавад. тақсим кардан. барои ҳамин ҷавоби дуруст ин чи аст? тақсим кардан. ду каса яъне ки ҳамун мурға хӯрдан ва гуноҳ яъне ки ба хурд овардан. бахшида шуд. мурға шояд ки ду тақсим кардан. ҳамун раис бахшид. шояд ки ҳамун раис яъне шумо 6 нафар 6 ҷавоб дорем, вале мо бояд як ҷавобша қабул кунем. шумо ба ҳамдигартон маслиҳат кунед ки кадом ҷавоба пешниҳод кунед. охирин ҷавоба пешниҳод кунед, ҳар ҷавобе ки пешниҳод кунед ман қабул мекунам. фақат бубинед ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. маромад. яъне ки ҳамун раис бахшид ҳамун гуноҳа. гуноҳе ки кабири када буд ду каса ки мехӯранд, гуноҳи ҳамун дуз аз гардан соқит мешавад. ине ки аз куҷо дуздида будааст дига муҳим нест. яъне ки он як ҷоя хӯрданд ва гуноҳш тамом вай шуд. маълум мешавад ки ҳамун мурғ аз ҳамун шахси доно аст. ба чаро баъд ҳичи нагуфту ҳамроҳи ӯ бо ғизо хӯрд? аз шумо бошад ягон чӣ намегӯед, ҷанҷол намекунед? муҳтарам ровӣ, аз сабаби ки он шахсияти фақат тезтар хоҳиш мекунам, камакак тезтар суҳбат кунед. раиси маҳалла гӯем, агар фаҳмед ки вай мурғи раисро дуздидааст, ӯ пушаймон шудааст, шояд ки хост ки онро бубахшад ва гуфт ки онро ба соҳибаш баргардон. яъне он мурғи кӣ будааст ба назар? мурғи раиси маҳалла. давоми қисса яъне чӣ мешидааст? баъд давоми қисса охир он ҷумлааш чӣ аст? хулоса мурғро бурён карда хӯрдан. ҳардушон хӯрдан. бале. хуб, ва мурғ. ин ҷавоби нодуруст аст бачаҳо. шумо ҳис накардед ҳамин ҷавоб нодуруст аст. давоми ҷумла ҳамин аст ки вақте ки ӯ меравад, ин нафари бисёр доно мефаҳмад ки мурғи худаша дуздида буданд. тамом. охир гуфтем. бисёр боазоб гуфтем, бисёр нодуруст гуфтем, бисёр нофаҳмо гуфтем, вале ба ҳар сурат мо ҷавоби шуморо қабул кардем. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар навиштаҳои худ шекспир он чиро 50 маротиба ба ёд овардааст? яъне гап дар бораи чӣ меравад? яъне дар навиштаҳои шекспир мегӯянд ки ҳамон чиз 50 маротиба ба ёд оварда шудааст. гап дар бораи чӣ меравад? ки мегӯянд дар яке аз моҳҳои фасли дай миллионҳо то аз он чиро мефурӯхтанд. маромад 1 дақиқа вақт фикр кунед. миллионҳоям чиза мефурӯхтанд. ҳикмати шекспир 50 бор ёд карда навиштаҳояш 50 бор. шуда дар бораи ҳама анду ҳам шинашта гап шуд дар хурдиш. чизе ки истифода мебарам. яке худа дар зимистон мекунам. дар фасли дай миллион. шама варианта барои ки бисёр шуна. яке фасли дай нам чао. миллионҳо тон гуфтага? Тон гуфт ё миллионҳо? Дона гуфт. як пурсия савол не кружет вақт мурафтаги барои такрор намекунад. вақти лоҳагира мегирем. барои такрор. я бор такрор кунам вақт. не хуб маълума миллионҳо бор хай будем дар
зимистони саволаш бурдане ки шекспир дар асари худаш панҷум маротиба дар бораи хам навишта ки дар бораи муҳаббат зудтар навишта. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад ки ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровид маромад гуфтаҳои ин савол бармеояд ки ҳамун фасли дай гуфтагӣ шумояд ки дар фасли зимистон рост зимистон бале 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 яъне ки қариби соли нав яъне ки дар ҳамун вақтот аз маводҳои сӯзишворӣ яъне ки сӯзанда яъне ки шаму каросин ҳамқа чизо бисёртар истифода мебаранд. яъне ки дар навиштаҳои шекспир такрор шудааст чи шам. не рост аст ки баъзе намоишномаҳо медонед то кай давом мекарданд. ин фактҳои таърихӣ аст ки шаморо фурӯзон мекарданд ва вақте ки шамо тамом мешуданд дигар намоишнома ҳам тамом мешуд, толор торик мешуд. яъне ин таҷриба ҳаст вобаста ба шам. яъне агар шумо ҳамин чиро дар назар дошта бошед. аммо инҷо гап дар бораи фурӯши миллионҳо то фурӯши аз он чизо меравад дар яке аз рӯзҳои фасли дай. хуб ин барои осонии ҷавоби шумо буд. муҳтарам ро як варианти дига аз мени ҳамдастагонам аст ки ино мегӯянд ки гули садбарг аст. гули садбарг аст? миллион алих роз. ман гуфтам ки инам вариант шида метавонад. миллионҳо то мефурӯшанд. шумо ино дар назар доред. хай хел мегӯем ки садҳо ҳазор то мефурӯшанд. садҳо ҳазор то мефурӯшанд. муҳтарам ровӣ ҳамон чизе ки шумо дар назар додед айни ҳолам ҳамон яъне ки миқдораш ҳамон қадар боқӣ мондааст. ман дар бораи шумораи аниқаш намедонам. вақте ки мегӯем садҳо ҳазорҳо миллиардҳо миллионҳо маъниш ин аст ки мо шумораи аниқша намедонем. гуфта бошед яъне ки ҳамон моҳи феврал яъне ки 14 феврал ҳам ки дар моҳи дай рост меяне ки гулҳо бисёртар харид карда мешавад. хуб дидед ина тамом пешниҳод кунед ин вариантро. барои мо муҳим аст ки шумо пешниҳод кунед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад. гул мегӯянд ҳама каса. ин гул бисёр чизи умумӣ аст. гули садбарг. гули садбарг аст. яъне дар навиштаҳои шекспир ҳамин чиз такрор шудааст як чанд маро як 50 бештар аз 50 карат. ва ин гули садбарг аст. роза. хуб он чи ки вобаста ба соли нав гуфтен, он чи ки вобаста ба арчаву вобаста ба чӣ гуфтен, ин ҷавоба пешниҳод намекунед, амитар? Не. ҷавоба қабул мекунем. гули садбарг ва ҳамин ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем ҷавоби нодуруст нест. хуб вохир ҳамин ҷо гап дар бораи гули садбарг меравад. саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. вуди аллен лейкопластирро ё ҳамон пластирҳоро ба ҳамон чиз монанд кардааст. яъне гуфтааст ки онҳо шояд ҷароҳатро табобат намекунанд. мисли он ки ҳамон пластире ки гуфтем ҷароҳатро табобат намекунад, вале як муддат метавонад ки онро аз назарҳо пинҳон кунад. вуди аллен чиро ба пластир монанд карда буд? савол фаҳмо аст ки ҳамон чиз яъне ҷароҳатро мисли он ки пластир табобат намекунад, вале як муддат метавонад онро аз назарҳо пинҳон кунад. гап дар бораи чӣ меравад? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. пинҳон кардани ягон чиз кадом вақт бошад? рост дурӯғ то ахира мега намеравад. пинҳон кунӣ дурӯғ шабеҳ мешавад. ташбеҳ айтаваст. татбиқам неста ку намерам муддат тайҷида. шояд ишқа баробар барои ки ишқ то ахира намебад оста ишқ аст ки абадия.
не инҷа гап давраи абадиш надора овача ҳавои нашин зангирӣ я шумо маълум аҷизшано кисинҷа мумкин агӯ чизи чи Ана инҷа мантиқ чагар не Вуди Аллен да дахл дора чиз. барои рӯпуш кардан ё дурӯғ ай савола токича ки шабеҳ кардааст мегам ҷа як даха вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста фақат як пешниҳодро шунавида истодам аз байнам дастогиране ки ҳамун дурӯғ то абад дурӯғ боқӣ намемонад яъне инҷо гап дар бораи дурӯғ меравад дурӯғро Вуди Аллен монанд кардааст ба пластер ба ҳамон як маводе ки рӯи ҷароҳатҳо мечаспонанд хуб агар имконият боша як дастгирӣ мекардед муҳтарам рӯи савола камтарак равшантар меандохтед савол бениҳоят рӯшан аст хаёлам яъне ки Вуди Аллен ҳамон чиро ба пластир монанд кардааст чиро ман дар бораи пластир аз худам гуфтам ки яъне ки ӯ ҷароҳатам мепӯшонад лекин табобат намекунад ва Вуди Аллен ҳам гуфтааст ки ӯ чиз мисли пластир аст ҷароҳатҳои бисёр амиқа табобат ҳам накунад як муддат чӣ мекунад мепӯшонад шумо онро фаромӯш мекунед хуб пешниҳоди шумо ин як бори дигар такрор кунед ҷавобро бинд боша ҷавобе ки пешниҳод кардед як бор такрор кунед хоҳиш мекунам яъне ки ҳамон дурӯғ аст дурӯғ аст ин дурӯғ пинҳонкунии дурӯғ яъне ки пинҳонкунии дурӯғ аст дурӯғ то ахира пинҳон намешавад рӯзе мешавад рӯи об мешавад не ҷавоби шумо дуруст аст ки дурӯғ пинҳон намешавад намемонад лекин инҷо Вуди Аллен тамоман дига чиро дар назар дошт ӯ ҳаҷвро масҳакаро дар назар дошт ҳаҷв ва масҳакаро ки яъне ҷароҳатҳои амиқа табобат ҳам накунанд як муддат шумо механдед табассум мекунед вақтон хуш мешавад мисли он ки ҳамон пластирам табобат накунад ҳам як муддат пинҳон мекунад аз назари шумо ҷароҳатро саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол онро аз забони лотинӣ апитерапия мегӯянд онро аз забони лотинӣ апитерапия мегӯянд баъди як дақиқа гӯед ки чӣ терапия ҳастин чӣ намуди дармон ҳастин савол фаҳмо аст марамат фикр кунед забони кадом забон Лотинӣ. апитерапия апи ӯ русия охи Лотинӣ аю апити апити не терае не як намуди ҳаминҷа табобат ин хел талаффуз кард гӯш кунед ин хел талаффуз кард апи гӯш кунед апи ин хел талаффуз кард апи мисол апи нагуфт эпи ӯ қатъиан аста меша уптера апи мехонанд ку апи ягон мисол витамин ягон чӣ дар дахл надора апи як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад муҳаммад кӣ буд ҷавоби наздик апитерапия кӣ ҷавоб медиҳад муҳаммад инҷо гап дар бораи як намуди табобат меравад аз байни ҳамдастагонам як нафар
یعنی که از روی اختصاصش تیب است این همون دوران اصلی هست و апи جوابش رو терапия. با همون даврон میسپره. даврон марамад дига аклан надонистам чи гап нест охи дига замбур табиат даврон замбур саволҳоро муҳтарам ровӣ ташаккур зиёд иҷо варианти дастаи мо табобат бо замбур бо чӣ замбур زنبورو аммо табобат бо замбури асал ҳам хеле табобат ҳаст ки шумо замбуруғ гуфтанӣ буден ё занбур занбур занбури асал як намуди яъне табобат ҳаст бо асал неву бо занбури асал. занбур бале شاید نشی همون زنبوری اصل باشه. ҳамин хел табобат ҳаст ки ҳамун махсус одамҳо ҳамун занбури асалро маҷбур мекунанд ки то ки ҳамун бадани шумо аз рӯи ихтисос ки ҳастед ман донишҷӯи донишгоҳи тиббӣ донишгоҳи тиббӣ курси 5 курси 5 хуб дигар бояд ҷавоби дуруста пешниҳод кунед бо як бори дигар шуморо мешунавем онро аз забони лотинӣ апитерапия меноманд чӣ намуди табобат аст он табобат бо занбури асал табобат бо занбури асал бо занбури асал ва табобат бо занбур ва асал занбури асал ҳамун занбури асал ҳама охи дига ҳамун занбур ва асал яъне занбуруғ неву занбури асал занбури асал занбури асал ҳамин тавр бале занбуруғ не не хуб ин ҷавобро ман қабул мекунам ҷавоб хато муҳаммад чизеро фаҳмидем шумо не نه وقتی که شما هم گراس گپ میزنید مو ده шумо ҳис мекунед аллакай не агар дилатон пур набошад метавонед иваз кунед муҳаммад نه در اینجا دانشجوی کورس پنجمی تیپ سخن رونده است من یگون برتری یعنی که زیدی фаҳмо лекин донишҷӯи курси 5 метавонад ки ҷавоби нодуруст бидиҳад نه من میفهمم نه ҳатто устоди донишгоҳ метавонад ҷавоби нодуруст бидиҳад من با دوران باوری هم در این بازی چقدر ما در این بازی شناس شدیم همچنین همه خیلی برادر هستیم همچنین باور دارم که جواب درست رو яъне امیدوار шумо هستم дар ҳамин интеллектшол шинос шудем بله ва аъзои як тим шудем الان که قریب 2 سال میشود که با هم دوستی و ва ҷура ҳам ҳастем ошно ҳам шудем офарин яъне бозӣ ғайр аз он ки яъне ки бо баъзе рисолати дигари худро иҷро мекунад барои устуворшавии дӯстии шумо яъне ки як ба ҳам омадани шумову наздиктар шудани шумо мусоидат баъзан мекунад ҳолатҳое мешавад ки дар вақтҳои кории ман аз даврон яъне ки маслиҳат мепурсам ва ӯ низ аз рӯи нофаҳмиаш аз ман мепурсад ин бисёрам шумо аз рӯи ихтисоси соҳаи техника ва ӯ соҳаи тиб бале офарин ва барои ҳамин ҷавоби даврон дуруст аст ин ки ҳамон апитерапия ин табобат бо занбур бо асал бо занбури асал ҳамин намуди табобат аст саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол он пулҳо ки соли 1934 нашр шуда буданд дар як доираи маҳдуд дар гардиш буданд ва чизи фарқкунандае ки он пулҳо доштанду бисёр чашмрас буд ин ранги зарди онҳо буд ин ҷо гап дар бораи кадом намуди пулҳо меравад он пулҳо соли 1934 нашр шуда буданд дар як доираи муайян дар гардиш буданд ва чизи фарқкунанда ва чашмраси онҳо ин ранги зарди онҳо буд гап дар бораи кадом намуди пулҳо меравад марамат фикр кунед гардиши маҳдуд доштанд аксия талаб шуданд шуруш ҳамун совода сикаи истифода мебуданд сикани пул
دوستان سیون نه، میکردم خیلی که 34 با نه نمیتونه که جوابم خیلی ساده باشه سیکا نه استیکش دارم میتونم هیچ مثلا با کاغذ رفت داره از این نمو اکسیو باشه نمو چی نام داره سرمایه یا کی وای 34 سهمیه خواستای قیمت باها خیلی از سناورا در بانک هم وقتی سوی استفاده میکنم مردم رو میگیرم بچه پول استفاده میکنم مثال کار میکرد یک کاغذ زرد چه میدن با هم کاغذ میرفت بعد او چی ایب من نرفت نه خود ای خیر ای. جا نه سهمیه نه بچه با عوض میتر چون هم خیلی اوه خیلی چیش اومد دارن که مقصد برند همون تمام سهمیه چی میگن هم را وجود як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад муҳтарам рои мо дар аввал фикр кардем ки ин ҳамон сикаҳои зард ки тангаҳои зард бошанд вале мо медонем ки саволҳое ки аз тарафи бозӣ пешниҳод мешавад на ин қадар осон ҳастанд яъне вақте гап дар бораи соли 1934 меравад шумо бояд яъне маълумот дошта бошед бале солаш ҳамо гуфтем ва мо аз тарафи ҳамдастагонам пешниҳод гардид ки ин ҳамон яъне ки талонҳо чи гӯям саҳмияҳое ки бо рангҳои зард яъне ки ба ивази меҳнати ҳар як одам як саҳмия медоданд ва ба ҳамон саҳмия рафта хурду хӯрок харид мекард ва рӯзашро мегузаронид ин яъне талонҳо гуфтанӣ ҳастед шумо وقتی در بانک талон مثلا барои مبلغ- гирифтани ғизо وقتی در بانک مبلغ میگذاشتن با عوضش همون талони مثلا زرد میگرفتن не ӯ дар бонк чизи дигар аст ау талонҳо барои гирифтани ғизо барои хӯрдани ғизо буд то чанд вақт пештар ҳамин гуна талонҳо буданд ва мисли он ки олиам ҳамун талонҳо барои масалан гирифтани судишворӣ ҳастанд ва шумо пешниҳод мекунед барои мисол ва бо он шумо судишворӣ мегиред масалан ин гуна таҷриба ҳаст хуб шумо ине ки ҷудо кунед ки талонҳо ҳастанд ё саҳмияҳо ҳастанд барои ин ки мо инҷо гуфтем ки он пул гуфтем ва фикр кунед ки Саҳмия, талон ва коғази саҳмияро қиматбаҳо пул нест? гуфта мешавад талон ақоа не ҷавоби шумо чи аст муҳаммад маромад муҳтарам рои ба ақидаи мо шояд ки талон чизи қиматбаҳо набошад яъне ки шояд ҳамун саҳмия як набаро яъне ман бисёр хостам ки кӯмак кунам баротон баъзе чизоро рӯшан кардам маромад муҳаммад гап дар бораи чи аст инҷо гап дар бораи кадом намуди пулҳо меравад вариант наздик ҳамин аст ки вақте ки онҳо ине ки пулашон дар бонк мегузоштанд ба ивазашон ҳамун як намуд ине ки варақҳои зард мегирифтанд ки метавонанд чаро масалан пула ба бонк мегузоштанд як варақи зард мегирифтанд ин мантиқан дуруст мешавад ҳамин гапи шумо пула мегузоштану як не варақи муҳтарам зард рои ҳамон ҷавоб пешниҳод намуда ки ба ивази кори кардааш бар ивази меҳнаташон онҳо ҳамон варақҳои зард мегирифтанд ва он варақҳоро ҳамон солҳо пул мегуфтанд не шояд талон ном дошта шояд саҳмия саҳмия бале хуб бире ки онро бар ивази ин чӣ пул буд пули куҷо буд дига маълум нест не хе дар саволам маълум нест ки дар кадом давлат инро истифода бурда буданд маълум аст вақте гуфтем ки ранги зард аст дига пулҳои ин ранга надоштанд ва ози ҳам надоранд ба фикрам хуб ҷавоби шумо кадом аст мо вақтмон бисёр сарф шуд купонҳо ё талонҳои саҳмияҳо ҳамин тавр муҳаммад пешниҳод кунед хай дигар ҷавоб надорем бале дигар ҷавоб нест дигар маҷбурина пешниҳод мекунем бале мо ин ҷавоба қабул мекунем ва дар худи саволам буд ки инҷо гап дар бораи пул меравад ва ҷавоби шумо дуруст нест инҷо гап дар бораи ҳамон 100 000 доллараҳои амрикоӣ меравад ки соли 1934 нашр шуда буд ва дар доираи маҳдуди миёни бонкҳо чанд сол дар гардиш буд ва ин ба ҳайси ҳамон сертификатҳои тиллоӣ буданд алтернативаи эквивалентии тилло ва купюраҳои 100 000 долларӣ ки барои ине ки ҳамон транзаксияҳои расмӣ миёни бонкҳои ҳамон ба қабли системаи захираи федералӣ истифода бурда мешуданд ва онҳо ҳамин гуна ранги зарчатоб доштанд ҷавоби дуруст ҳамин буд
саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар барномаи бозиҳои олимпӣ то соли 1920 ҳамон намуди варзиш ворид буд. дар он намуди варзиш ҳаракат на ба қафо метавонист ки боиси бохт шавад. шумо гӯед ки ин кадом намуди варзиш буд ки дар он ҳаракат на ба қафо метавонист боиси бохт шавад? ва ин дар барномаи бозиҳои олимпӣ то соли 1920 вуҷуд дошт. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. На ба қафо. На ба қафо бохт мешид. отказ надошта бигем. Не, ҳамин калимаро на ба қафо. мақсад қафо ҳаракат Sorry, ба қафо. савол ҳамаша ки нест. ба қафо гаштан, мақсад ба қафо гаштан чӣ? Бохт дошт. Ба қафо гаштан чапанаша чӣ мегӯ? Ба қафо нагаштан метавонист? давом шона навиштан чӣ? На ба қафо. То соли 1920 на ба қафо метавонист боиси бохт шавад. ин ҷумла маънӣ надорад. дар барномаи бозиҳои олимпӣ то соли 1920 на ба қафо метавонист. На ба қафо хеле. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ, ҳамин мафҳуми ҳамин савол ба мо нофаҳмо аст ки на ба қафо гаштан. гаштан нагуфтем, на ба қафо гуфтем. яъне инҷо гап дар бораи як бозӣ меравад ки дар бозиҳои олимпӣ то соли 1920 будааст ки дар он ҳаракат на ба қафо метавонист боиси бохт шавад. хоб, яъне ки бозингар наметавонист ки ба қафо гардад. дар ин намуди варзиш ҳаракат на ба қафо метавонист боиси ё сабаби бохт шавад. ҳаракат на ба қафо. метавонист соҳиби бохт шавад. ҳамин калимаи хеле вергл карда бошад. На ба қафо ягон шиор набошад. ягон шиор. чӣ намуди бозӣ аст? чӣ намуди варзиш аст? ҳаракат на ба қафо. мо барои фикр дигар фурсат надорем. муҳаммад, ва бисёр хоҳиш мекунам, марҳамат, ҷавоба пешниҳод кунем, ба хотире ки баъди чанд сония мо метавонем ки бигем ки шумо ҷавоба наёфтем. муҳтарам ровӣ, яъне ки аз гуфтаҳои шумо бармеояд ки ин ҳамон бозӣ аст ки фақат ба пеш бояд бошад. яъне ки барои мо муҳим аст ки номша бигем ки чӣ намуди бозӣ аст. чӣ бозӣ аст ин? чӣ барнома, чӣ намуди варзиш? чӣ намуди варзиш аст? футболи амрикоӣ нест? футболи амрикоӣ. иҷоба қабул мекунем. ҳаминтавр? яъне ки ту фаҳмӣ партия ва ё на ба қафо пеш фақат ба пеш бояд рафтан. фаҳмо. яъне дар волейбол ҳозирот нест, ҳамон футболи амрикоӣ дар бозиҳои олимпӣ нест. фаҳмо. ҳамин ҷавоба қабул мекунем. дигар пешниҳод надорем. дигар пешниҳод нест ва мутаассифона ин ҷавоби дуруст нест. муҳаммад, шумо вақте ки гуфтам на ба қафо маъниш чӣ аст? фақат ба пеш. яъне ба пеш. гуфтем ку? яъне ки вақте ба пеш ҳаракат мекунӣ, бохт аст, яъне бой медиҳӣ. кадом намуд аст ин? бандкашӣ аст ин. вақте ки шумо самти муқобила ба пеш меорен, оно ба пеш ҳаракат мекунанд ва аз ҳамон хати қирмизе ки ҳаст мегузаранд, оно бой медиҳанд. яъне ки бандкашӣ буд ки то соли 1920 буд дар барномаи бозиҳои олимпӣ ин чиз буд. хуб, вале бар сурат бозӣ хуб аст. натиҷаи хуб нишон додем. ташаккур мегӯям. ин гурӯҳ ном дошт импулс. ташаккур ба муаллифони саволҳо, ташаккур барои бачаҳо ва умедворам ки бозӣ ҷолиб буд ва барои бинандаҳои мо писанд омад. мо саволҳои шуморо бо ҷавобҳо, бо манбаъ, бо маълумоти иловагӣ интизор ҳастем. почтаи моро шумо дар экранҳои худ мебинед. марҳамат, бифиристед саволҳои худро. мо албатта онро истифода мебарем. субҳон ҷалилов будам. то суҳбати дигар, комёбу муваффақ бошед.